мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. Дар нимаи моҳи март мақомоти милитсия шаҳри Хуҷанд ба дастоварди бо барори оперативӣ ноил гардид. Аниқтараш 2 нафар нашаҷаллоби трансмиллиро боздошт ва аз онҳо зиёда аз 92 килограмм воситаи нашадор мусодира намуд. коркарди ахбороти оперативӣ дар самти мусодираи маводи мухаддир кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷандро муваффақ гардонид, ки ба қасди нашаҷаллобии аъзоёни гурӯҳи трансмиллии нашаҷаллоб садди устувор гузошта гардиш ва мавриди истеъмолу истифода қарор гирифтани зиёда аз 92 килограмм воситаи нашадорро ошкору пешгирӣ намоянд. Ду узви шабакаи трансмиллии нашаҷаллоб, шаҳрвандони Ҷумҳурии Исломии Афғонистон Ислом Валади Ҷураболта соли таваллудаш 1974 ва Муроди Ҳабиб раҳмон Валади Муҳаммад Али соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандагони вилояти Тахор шаҳри Янги Қалъа қочоқчиёни интиқолдиҳандаи мухаддарот мебошанд, ки аз онҳо дар ҳудуди ноҳияи Мирсаид Али Ҳамадонӣ 79 килою 15 грамм воситаи нашадори намуди афюн ва 13 килою 70 грамм мухаддароти нави ҳашиш, дар умум 92 килою 85 грамм воситаи нашадор мусодира шудааст. халта маводи мухаддир ман аз сарҳади Афғонистон овардан ба Тоҷикистон дига. Нашаҷаллобӣ кирдори маргхонаест, ки на танҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар тамоми дунё бар зидди он мубориза мебаранд, то ин ки ҳаёту саломатии насли инсоният ҳифз карда шавад. Ба фарзияи оперативӣ, гумонбарони ҷинояти мазкур аз интиқолдиҳандагони воситаи нашадор бо роҳҳои махфӣ ба қаламрави ҷумҳурӣ мебошанд, ки тавассути ноҳияи Ҳамадонӣ ва Фархори вилояти Хатлон анҷом медоданд. Маълумоти мазкур дастраси милитсияи шаҳри Хуҷанд гардид, ки дар натиҷа бо боздошти гумонбарон бо далелҳои шайъӣ хотима ёфт. вобаста ба далели ошкор гардида нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда барои муайян ва боздошти шарикони онҳо, ки дар қаламрави Тоҷикистон фаъолияти пинҳонӣ мебаранд, тадбирҳои иловагии оперативӣ дар мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ба роҳ монда шудааст.